салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. Дӯстони азиз, борҳо гуфтагим ки кор барои занҳо бояд чӣ гуна бошад. Кор барои занҳо бояд ки дар ошхона бишинӣ, дасту декта биковӣ, авқота пазӣ ва ҳамзамон агар телефон ва ватсап дошта бошӣ пул кор кунӣ. Дар ширкати атомӣ хеле осона пул кор кардан, айхона намебироем, телефон, ватсап даркора, интернет. Дар ин ширкат чӣ хел мешавад кор кардан? Дар 6 моҳ як бор харид мекунем ва 2 каса дар тактон регистратсия мекунем. Ҳар нафаре ки харид кард ба шумо бонус мегзарад ва бонусҳо маош мешаванд. Бартарии ҳамин ширкат чие ки шумо дар ин ширкат ҳар моҳ як гала бор намехаред, баъд ва як соли дигар реклама наметунем, хона ба хона, ҳамсоя ба ҳамсоя, хиш ба тавор фурӯхта намегардем. чизе ки хостед дар 6 моҳ як бор барои худтон мехаред ва бизнестона дар хона шишта дар назди наздиконатон пеш мебаред. Барои ҳамкорӣ ба рақамҳои мо бинависед 919 64 74 99.